серияи суями ин ҳам бошад хондроитин. глюкозамин хондроитин, яъне аллакай мо метонем ки барои устувонҳои бадани мо, яъне аз дурун устувонҳоро иликашро пур карда, намноки дар байни мушакҳо пайдо карда, кашишхӯрӣ, соишхӯрӣ ва ҳамчунин камшавиро намегузорад. тарзи истеъмоли ин бад бошад артикулаш 16178 дар як рӯз як капсулаги 3 маротиба, саҳар баъди хӯрок, дар вақти хӯрок, обед дар вақти хӯрок ва шом дар вақти хӯрок, ҳатман бо оби зиёд. ҳамчунин ба занҳои ҳомила ва шиrdеҳ тавсия дода намешавад. дар таркибаш глюкозамин, хондроитин сулфат, витамини D3 ва этил сулфат метан. ҳамин аксе ки мо ноҳӣ кардам, бинед дар якум здоровии сустав, дуюмаш бошад аллакай суставе ки зарардидаги, мушакҳое ки бо ҳам зарардидаги. дар байнаш чиҳо дорад? Связка, яъне пайвасткунанда, хрящ ва основная оболочка. инҳо бошад вақте ки ҳамааш пурра хушро бошад, аллакай раҳгардии мо хурд мешавад, давидан, паридан, дарҳо дида намешавад. аммо дар ҳолате ки ана ҳаминҳо кам шуданд, обе ки байни ана связкае ки байни устувонҳо кам шуд, аллакай устувон ба устувон соиш мехӯрад ва дар ҳангоми соиш хӯрдан хрящ ба миён меояд, яъне соишхӯрӣ. баъдан варам, каҷалашавӣ ва дигар дардҳо бениҳоят зиёд мешавад ки худатон метавонед бинамояд дарди зуну, чӣ қадар дардҳои бад аст ки ҳатто шабҳо хоб кардан намегузорад. глюкозамин хондроитин артикулаш 16178 ин бошад имина ёрдам мекунад барои нормализовать кардани ана хрящ, связка ва ана ҳамон мушакҳоро корашро хуб мекунад, то ки ба вайроншавӣ омада нарасанд. намнок мекунад, аз дурун илики пойро боқувват карда зиёд мегардонад. бисёртар тавсия дода мешавад ба онҳое ки ба спорт заниматсия мекунанд, машқ мекунанд ва барои антивозрастной одамое ки нав калон шуда истоданд, яъне устувонҳояшон ки аллакай баъди сих ҳамон коллаген ҳосилшавиаш кам мешавад дар организм. ба ҳода тавсия дода мешавад. одамои пиронсолда бисёртар тавсия дода мешавад. витамини D ки дар таркибаш дорад, ин ба организми мо ба обши состояние обши устувони бадани мо ёрдамашро мерасонад, то ки дуруст ҳаракат кунад, ҳеҷ гоҳ бо ҳам соиш нахӯранд ва устувони бадани мо нашиканад. дар ҳолати як ғалти дан, як камтар нодуруст шистану чӣ кадар, аллакай хуруб ки устувон набошаду боқувват бошад. серияи суями ин худи ҳамин серия именно барои ҷавон нигоҳ доштан ва барои дигаргун накана шудани устувонҳои мо, пушти бадани мо, мӯйҳои мо, нохунҳоямон, хунгардишамон, барои аз дурун ҷавон нигоҳ доштани мо пешкаш ва тайёр карда шудагӣ. кадометон ки худатон, яъне худатонро дӯст медоред, мехоҳед ки ҳамеша ҷавону хубу хушрӯ бошед, метавонед аз ҳамин бадҳо гирифта истеъмол кунед ва аз дурун организматонро бой кунед. ин ҳам буд маълумоти ман дар бораи серияи суями. ҳозир бошад